Вале магазини тағом эсо кушода шудааст. Аммо ису тағом бепулаки харида метиҳам бе. Бепулака, да? Чӣ хел магазин кушода сен тағота? Магазини хушрӯ. Магазини хушрӯ? Ҳа. Чизои хушрӯ? Ҳа. Гурби Вадим, ҳа? Гурби Вадим? Ҳа, ма ҳар рӯз здравствуйте мегӯям, ӯрусӣ медонам, де. Ҳамба ӯсу здравствуйте. Ҳа, гурби Вадимам здравствуйте мегӯяд. Как тебе зовут мегӯяд, Муҳаммад мегӯяд, молодец мегӯяд, оинаша мепӯшад. А где Вадим гӯям, нафаҳмиди дарӯши пӯшта мемонад. А где Вадим мегӯяд, нахушма? Ҳа. Кани Вадим мегӯяд? Кани гурба гӯям, агар ӯрсишба дара мепӯшаду мемонад. На. Тоҷикӣ намефаҳмад, ман бифсам. Мумкин ва хайр мекунад. Акал гуфтааст. Шумо укол метасед? Не. Доктор омда ман шумо укол мекунам ё таблетка дору метиҳам? Кадом шива мекунам? Ман ба чизе мегӯям, гол кадам мегирад. Ман ба чизе гуфта ҳеҷ намегӯям, гом кунам бо гол накунад мебиём. Дору, дору, ҳама мукалти ман маъқул. Тунде. Мукалти маъқул не? Ҳа. Молодец. Мӯл хӯрдига аст ё малши азият медонед? Ҳа. Ҳамон ки пеш касал будам, ҳамон ки дуруст шуда бурафтам. Мӯй дарк меистад не? Пеш ҳамон ки баҳоранда касал будам, ҳамон доруҳои хӯрда, ҳамон ки дуруст шуда бурафтам. Шумо тренировка хуштон ҳаме? Чӣ тренировка мекунед? Як чихакида арҷуманӣ мекунам. Чандтаи арҷуман мекунед? Хелам Ҳабиб боин бақувват шавам, де. Ким боин? Ҳабиб. Ҳабиб Нурмагомедов? Ҳа. Боин худем бақувват шавам. Конор Макгрегор боин не? Ман беқувват не вай боин. Конор беқувват не? Ҳа. Вай заду Ҳабиб? Охираш ба акоши задага буд. Ҳабиб ки буромда якта задаги, Ҳабиб Конор ҷош ба хор рафтги. Конор хор рафт. Ҳа, якта задаги. Бо киме мешиносид аввал? Боецо. А боецо? Дига ҳеҷ ки мена хешомои мешуна. Шуд? Хештонам боец ме? Ҳа. Ким? Вай ошнома гӯми номуша. Ака майнаш гӯй. Парвиза, Акрамҷон, Шаҳзода, Идриса. Ҳа, вау бақувват. Бақуввато ки ошно мешавам. Молодец, ин бақуввато ки ошно мешавам. Сарпарасти кулли барнома маркази омӯзишии Аркон. Ҳамкорони барнома ороиши ҷашну маъракаҳо Хуҷандекор ва толори мардонаи Эверест. Чанд теко аҷман кишта метавонед? Ман чанд хоҳӣ? Чанд хоҳам? Ҳа? Садта. Маълаш? Ҳозир. Ҳозир худаш маълаш? Наметавонед охе. Не гӯед бит. Куҷо равам? Эсве гӯед, эсве када метавонам. Куҷо Эсве гӯем, эсве. Эсве гӯед, эсве куҷо хоҳӣ? Шуд садта. Ҳа. Хоҳед ситта. Хоҳам ситта? Ҳа. Секи правда ситта мана. Ҳафтодта кам кардам. Не, ман садта хостам. Садтами? Гап нест, гапатон гап. Тамошобинони азиз, ҳозир худаш Муҳаммадҷон ҳамин ҷи худаш ба студияи мо садта арҷуманӣ мекишад. Ҳамина мебинем. Як, ду, се, чор, панҷ, шиш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, даҳ, ёздаҳ, дуздаҳ, сенздаҳ, чордаҳ, понздаҳ, шонздаҳ, ҳабдаҳ, ҳаждаҳ, нуздаҳ, бист, бисту як, бисту ду, бисту се, бисту чор, бисту панҷ, бисту шиш, бисту ҳафт, ҳафту ҳашт, ҳафту нӯҳ, ҳафту си, си як, си ду, си се, си чор, си панҷ, си шиш, си ҳафт, си ҳашт, си ҳашт, си нӯҳ, чил, шастамон, чил як, чилу ду, чилу се, чилу чор, чилу панҷ, чилу шиш. Э, молодец, молодец, Муҳаммадҷон. Чилу шиштаям ганда не. Чанд? Шасту шишта кам сан. Хай шасту шиштаям, ҳоло автодотка мекунем бо. Отработка бо ин ҳафтаам мебиём ку. Мӯсунанда инам баҳтариша мекунам. Шуд, гап нест. Манам када нишон тиҳаме? Ҳа. Медонед ме? Лекин кам набошад. Ани шумо кам набошад ме? Ҳа. Я бор ба сатта мекунам. Мамаҷон, бинед. Ҳозир сатта. Сали кам кунӣ? Кам кунида меши беқувват шумо. Сали. Як, ду, да, бисти, чи, панҷоҳ, шаст, ҳашт, ҳафтод, навад, сатте. Сатте. Гуфтам ку сатте мекунам. Ҳамде? Кам? Мо ҳадди мо профессионал де. Гӯед инҷо спорт пор оши як ба як гӯед сразу. Ҷош бе. Об гирид. Ҳал хоҳ шуд. Гап нест. Ихе аҷманкишки яксаду як бор бояд рафтам. Хонава ман хонава унафа манам ту тренировка кадаги ҳамба барои коронавирус ман ба нагузаштанаш аман гурехта бурафтанаш тренировка када. Тренировка тасадава? Ҳа, барои таҳсиданаш. Ҳеҷ ким ба надаромданаш. Барои воима кунӣ. Воима ман не. Воима намекунӣ? Не. Хани бошад, ин ҳафта бо мебидми реванш? Ҳа, гап нест. Ким чандта метонад? Ин дафъа 200-та. Ин дафъа ман 1200-та. Ман ин дафъа 1200-та. 1200-та? Ҳа. Шуд ман 1400-та. Ман бисканеччи не. Шуд манам гандамӯр. Телефон кунед, любой время, любой ҷо рафт тренировка кунем. Ҳар рӯз як як бор аз шумо телефон кардем. Ман имрӯз телефон тренировка кунам, мегӯм аз шумо як бор телефон ки мепурсам. Просто шумо ман ба эҳсон биёред, чун ман баъзе айдам мебурам те тренировка. Ман эҳсон мебиёрам, телефон ба оварда. Шуд эҳсон ба оварда истед, номеро нависта мегиред ҳам? Шуд, гап нест. Хай гӯем? Хай. Хай, абётон шавитон, тренировка истон. Абётон шавитон, зарядка кунтон барои эҳтиёт шудан. Хай. Аҷимани чандта мезанем ин дафъа? 3000-та ме. 3000-та. Ман 3000-та. Пока. Пока.